ассалому алайкум ба кулли ҳамватанони ғариб, хушомадед ба канали Мотортеҷе. хотиррасон мекунем ки ин канал сохта шуда барои мошиниҳои арзон мубошад на навори имрӯза якчанд мошиниҳои буркашро барои шумо пешкаш мекунем. бародарони азиз, дар навори имрӯза мошиниҳое ки шумо дархост карда будед дар комментария мо барои шумо пешкаш мекунем. мо боварӣ дорем ки ба ҳар яки шумо маъқул мешавад. хуб бародаро, дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед, шахсоне ки бори аввал ҳастанд подписатсия кунед, зангулачаи каналро пахш кунед ки якумин шуда видеонавори моро тамошо кунем. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. беҳтарин мошинаи бародаро чӣ хел мошино дар корай, дар комментария бинависед. мо ҳатман мемонем дар навори оянда. хуб дӯстони гиромӣ, мо навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. бо диққаттар то охирша тамошо кунед ва шахсоне ки меҳмонай ҳатман обуна шавед. як мошини фурӯшии Opel Zafira соли бароишиш 1999, объем моториш 1.6, сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Иса Равшан. нархш бошад 45000 сомонай, ба курси имза гардонем 309000 рубл мешавад. соҳиб мошин мега кондитсионер кор мекуна, тонировкаш як моҳи дигаш мондагӣ, 4 баллонаш якхела, ҳолаташ миёна. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бародаро, мошини албатти Toyota Mark D соли бароишиш 1998, объем моториш 2.5, сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш автоматай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 28000 сомонай, ба курси имза гардонем 192000 рубл мешавад. соҳиб мошин мега моториш навай, як моҳ пеш аз Дубай овардагӣ, хадаҳои част нав, документош 1 сола, 4 баллон нав, системаи газ дорад, дар мотор пайваст кардагӣ нестай, мотори нав қатӣ, фақат ба бензин гаштагӣ. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. бародаро, мошини албатти Водовоз газ 53, сӯзишвориш бензини газе, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Кӯлоб. нархш бошад 25000 сомонай, ба курси имза гардонем 171000 рубл мешавад. акклиматорш навай, баллонош навай, хулоса ҳамаш навай. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, вариантатона пешкаш кунед. бародаро, мошини албатти Opel Astra F дар кузови универсал соли бароишиш 1992, объем моториш 1.6, сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 25000 сомонай, ба курси имза гардонем 171000 рубл мешавад. моториш 1.6 простояй, масъала намехӯра, расход надора, дуд намекуна, коробка хадаҳои рулевои 100%, салон багаж тозаакай, документош то охири ноябрай, бо арзонам мешавад. масъалаи алиши хати фақат ба ягон ласети боша алиш мешавад. бо маълумоти пурратар бо телефон марҳамат, номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, маълумоти пурратара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. бародаро, мошини албатти Tangena, сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 26000 сомонай, ба курси имза гардонем 178000 рубл мешавад. соҳиби мошин мега мошини асосияниш навай, заводскои краска, 1 сола документ дора, хадаҳоиш 100%. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, вариантатона пешкаш кунед. бародаро, мошини албатти грузовои Газелай соли бароишиш 2001, сӯзишвориш бензини газе. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Панҷакент. нархш бошад 25000 сомонай, ба курси имза гардонем 171000 рубл. баллонош дар ҳолати миёна қарор дорад, акклиматориш навай, краска заводскои айхчай. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. бародаро, мошини албатти Daewoo Lacetti соли бароишиш 2005, объем моториш 1.6, сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш автоматай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар. нархш бошад 35000 сомонай, ба курси имза гардонем 240000 рубл мешавад. соҳиби мошин мега 4 баллон якхела,
дар ҳолати миёна қарор дорад. Акклиматорш навай 100%, документош нав то апрели соли 2021 хадавои мотор коробка 100% бо маслиҳатам мешавад. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бардорон мошини албатти Opel Vectra A ки соли бароишаш 1995, абиё моторш 1.6, сӯйфориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ёвон. нархш бошад 22000 сомонай ба курси 11 гардонем 151000 рубл мешавад. 4 баллон пачка, акклиматоршам пачка бдай, задагӣ пусидагӣ умуман надорад, краска радной айхичай, бо арзонам мешавад. номерош дар рӯи экрани телефонай занг бизанед, вариантотона пешкаш кунед. бардорон мошини албатти Opel Astra F дар кузофи хэтчбек, соли бароишаш 1996, абиё моторш 1.6, сӯйфориш бензини газай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ҷалолиддини Балхӣ. нархш бошад 40000 сомонай ба курси 11 гардонем 274000 рубл мешавад. соҳиби мошин мега кондитсионер дора, кор мекунад, телевизор, старт-стоп, камера, задний вид, 4 баллон пачка. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бардорон мошини албатти Opel Vectra Bechka ки соли бароишаш 1999, абиё моторш 1.6, сӯйфориш бензини газай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Кӯлоб. нархш бошад 31000 сомонай ба курси 11 гардонем 212000 рубл мешавад. алиш мешавад танҳо ба Astra Caravan вариантора мебинем, бо документош тамом шудагай, баллонош навай, нархи охиршай. беҳуда занг назанед, фақат харидор аниқ занг бизанад. номерош дар рӯи экрани телефонай занг бизанед, маълумоти бештара аз хиди соҳиби мошин дастрас намоед. бардорон мошини албатти Opel Astra F дар кузофи седан, соли бароишаш 1996, абиё моторш 1.6, сӯйфориш бензини газай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 30000 сомонай ба курси 11 гардонем 26000 рубл мешавад. соҳиби мошин мега моторш 1.6 простой, кондитсионер кор мекунад, мотор коробка хадавои 100%, савдо дар пеши мошинай. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо.